Ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. Фурсати инъикоси барномаи милитсия хабар медиҳад моро боз ба ҳам рӯбарӯ сохт ва нашри навбатӣ барномаи ҷамъбастӣ дар соли 2023 хоҳад буд. Давоми соли 2023 барномаи милитсия хабар медиҳад 25 маротиба дар фазои иттилоотӣ инъикос ёфта тамошобинонро бо хабарҳои криминалӣ ва рӯйдодҳои соҳавии мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд шинос намудааст. таваҷҷӯҳ намоед ба шарҳи гузоришҳои барнома барои имрӯз. Мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз боздошти гурӯҳи созмонёфтаи чорводуздон хабар медиҳад. Ташкилкунанда, хабаррасон, ронанда, иҷрокунанда ва қассоб. ҳайати гурӯҳи ҷиноятӣ аз 5 нафар иборат буда, ҳама сокинони ҳамин ноҳия мебошанд. Зиёда аз 35 ҳолати дуздӣ ва тасарруфи наздик 60 сар моли калони шохдор давоми соли 2022 ва 2023 ҳолати чапдастиҳое мебошанд, ки феълан милитсия маълумот дорад ва ба фаризаи оперативӣ ин шумора ниҳоӣ нест. дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ, ки муроҷиати шаҳрвандон ба он асос гузошт, кормандони шуъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров шахсияти 5 нафарро, ки гурӯҳи созмонёфтаи чорводуздиро ташкил намуда давоми солҳои 2022 ва 2023 бо маслиҳати пешакӣ дар ҳудуди ноҳия дасти тамаву тасарруф ба моли калони шохдори аҳолӣ мезаданд, муайян созад. дар ҳайати гурӯҳи шаҳрвандон Равшанзода Фурқат соли таваллудаш 1993, Исмоилов Фирдавс Рауфҷонович соли таваллудаш 2000, истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Маҷидзода Акмал Шокир ва Ғаниев Фахриддин Эркинҷонович соли таваллудашон 1996, истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти Исмоил ва Мавлонзода Зуҳруддин Тулқин соли таваллудаш 1998, сокини маҳаллаи Дӯстии халқҳои шаҳри Гулистон ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфнокро содир намуда, шабона тавассути автомошинаи мусофиркашонии тамғаи Мерседес Спринтери ба шаҳрванд Равшанзода Фурқат тааллуқ дошта, аз ҳудуди заминҳои саҳроӣ, боғ ва чароғоҳу оғилхонаҳои бошишгоҳҳои саҳроӣ ба чорводуздӣ машғул шуда, аз ҳисоби зарари молумулкӣ расонидан ба дигарон зиндагии худро обод месохтанд, ки оқибат ин рафтори барои марди солиму қобили меҳнат номуносиб онҳоро беобрӯ сохт. Firdavs Shodbek mana partofdan durni saroqatam tog'im demay dara kushodim Shodbek kushodan drom demay Shodbek kovusida bo'lsa yaxshi mangirsam yaxshi Shodbek girsam Firdavs gen nigoh qilishadagi burdimi borkani vazifa shimo chi bo'ladi hamon go'yi saronda mevdagi dida sprinter ba bormakadim ovarda ya'ni фрехта пулашам овардам одатмова. ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфноки гумонбаронро, ки ҳамагӣ шабона содир мешуданд, кормандони шуъбачаи милитсия дар ҷамоати деҳоти Сомғор бо истифода аз қувваҳои ёрирасон, яъне мусоидати шаҳрвандони ба ҳамкорӣ ҷалб гардида ошкор сохтанд. Зеро бо хабаре аз хавфу хатари чорводуздон дар ҳудуди маҳаллаҳои Султонобод, Шуркул ва калхози ба номи Абдураҳим Ҷумаеви ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аҳолӣ ба таҳлука афтодаро бетараф гузошта наметавонист. ҳар кадоме аз гумонбаршудаҳо барои ба мақсад расидан амалеро иҷро менамуд. ташкилкунанда, хабаррасон, ронанда, иҷрокунанда ва қассоб ҳайати гурӯҳи ҷиноятиро мукаммал кардааст. гов мегирифтем, қассоб мефрӯхт. қассоб ки буд? Фирдавс. Мекуштемам ҳам зиндаям фурӯхтагӣ. ин нақлиёт ба шумо тааллуқ дорад? бале. ҳамин нақлиёт ки дар дузӣ истифода мебурд, ҳамин маълумот мебурд. ҳаминги мебудем да гов. бачаҳо кате мерафтем ҳамун сари замин. ман меистодам ва буроварда бор мекард. қадишон меомадам. оварда мефурӯхтем. аз рӯи маълумотҳои дар шуъбаи милитсия ба қайд гирифта оғози дуздиҳо, ки ба соли 2022 рост меояд, дар аввал дар моҳи як маротиба агар содир мешуд, рафта ин теъдод зиёд ва ба ҳар ҳафта рост меомад. содиршавии чорводуздиҳои силсилавӣ аз он дарак медиҳад, ки гумонбарони пойбанди нафс гардида рӯз ба рӯз баднафсу бераҳмтар гаштанд. онҳо чорворо ҳам ба таври зинда ба иғмо мебурданд ва ҳам кушта. зеро дар ҳайати гурӯҳ қассоб Фирдавс Исмоилов аз уҳдаи забҳи чорво мебаромад. вазифаи ман қассоб буд ва ман ба ваъда мефурӯхтам, ман мехаридам. баъдтар сони охирош ба қӯш шудам, ҳамин кори дастзада мондам.
зиёда аз 30 ҳолати дуздӣ ва тасарруфи наздик 60 сар моли калони шохдор давоми солҳои 2022 ва 2023 ҳолати чапдастиҳое мебошанд ки феълан милитсия маълумот дорад ва ба фарзияи оперативӣ ин шумора ҳадди ниҳоӣ нест. роҳбарии гурӯҳро фурқат равшанзода ва шахси дар дуздиҳо таҷрибадор гумонбаршуда акмал маҷидзода ки қаблан бо ҷурми дуздӣ суд шудааст ба зимма доштанд. фахриддин ғаниев ва зуҳриддин мавлонзода ба ҳайси хабаррасону мол дастраснамо мавқеъ доштанд. гумонбаршуда фирдавс исмоилов дар баробари иштироки бевосита дар дуздиҳо барои фурӯхтан ва пул кардани чорвои бо роҳи дуздӣ ба дастомада нақши калидӣ дошт, зеро таҷрибаи қассобӣ дошта аз хариду фурӯши чорво хуб огоҳ буд. бо саҳмгузории номбурда чорво ба маҳсулоти гӯштӣ табдил меёфт ё ба шакли зинда фурӯхта мешуд. заҳбхонаи қассобӣ ва оғилхонаи гумонбаршуда исмоилов воқеъ дар кӯчаи ёваи ҷамоати деҳоти ёва дар ин самт ба манфиати гурӯҳи ҷиноятӣ мусоидат кардааст. 21 ноябр ман бегони соат 6 аз кор буромдам. говома ҳамаша ҷойгардан кардам, сета говома. сони хона рафта пагарӯд хезам, соат 7 манда ман ба телефон кард ҳамкорамо. тез бед ножин кади буқа нест гуфт. дар ҷараёни тафтиши пешакӣ муяссар гардид ки 12 сар моли калони шохдори тасарруфшуда ба соҳибаш баргардонида шавад. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷинояти оғоз ва нисбати гумонбарон чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. мақомоти милитсия дар заминҳои кушод аз ҷумла саҳро, боғ ва мавзеъҳои берун аз нуқтаи аҳолинишин беназорат гузоштани чорворо омили мусоидаткунанда ба дуздӣ медонад ва ба шаҳрвандон тавсия медиҳад ки аз ин гуна шеваи чорводорӣ худдорӣ кунанд. корбари дигар дар самти таъмини адолати ҳуқуқӣ ва ҳифзи моликияти мардум ки мо дар саҳифаи навбатӣ хоҳем гуфт, он низ аз фаъолияти шуъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров таҳия шудааст. дар шуъбаи мазкур нисбати Нозимҷон Султонов бо ҷурми қаллобӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. Номбурда дар самти сохтмони баландошона фаъолияти соҳибкорӣ дошта ба мардумфиребӣ роҳ додааст. аниқтараш як ҳуҷраро ба 2 то 3 нафар фурӯхтааст, ҳолон ки сохтмони бино ки дар шаҳраки Ғафуров ҷойгир аст ба итмом нарасидааст. дар шӯъбачаи тафтишотии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нисбати шаҳрванд Султонов Нозимҷон Гадойбоевич соли таваллудаш 1977 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ки дар самти сохтмони баландошонаҳои истиқоматӣ фаъолияти соҳибкорӣ дорад барои содир намудани ҷинояти қаллобӣ бо моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карданд. як ҳуҷраро бо тартиб додани шартномаи хариду фурӯш аз 2 то ба 3 нафар фурӯхтан шеваи тақаллубкориҳост. баландошонаи сохташаванда дар кӯчаи марказии шаҳраки Ғафуров ҷойгир буда тибқи лоиҳаи тасдиқ гардида аз 5 ошона иборат ва фарогири 40 ҳуҷра бояд бошад. корҳои сохтмонӣ аз соли 2018 оғоз гардида то ҳанӯз ба ҳадди ниҳоӣ нарасида идома дорад. шаҳрвандони ба хона эҳтиёҷманд ҷиҳати тавассути маблағгузорӣ ба даст овардани манзили истиқоматӣ бо соҳибкор шартнома баста ба тақаллубкорӣ аз ҷониби ӯ рӯбарӯ шуданд. масалан моҳи декабри соли 2018 бо рӯи фиреб ба боварии истиқоматкунандаи ҷамоати исфисори ноҳия даромада аз ошёнаи сеюми бинои истиқоматии сохтмонаш нотамом ҳуҷраҳои якхонагӣ ва духонагиро пешниҳод карда 245 000 сомонӣ маблағи пулӣ гирифта дар идома ҳуҷраи якхонагиро ба сокини шаҳри Хуҷанд дар асоси шартномаи хариду фурӯши молу мулки ғайриманқул ба маблағи 150 000 сомонӣ фурӯхтааст. ба фарзияи тафтишоти пешакӣ ин гуна муомила ё доду гирифтҳои ғаразнок кам нестанд. баъзе ҳолатҳо шумо як ҳуҷраи истиқоматиро ҳатто то 3 нафар 4 нафар ба фурӯхтагӣ асбоби ҳамон ки ва яктазми залог беам мондагӣ рӯзом ҳай залог ба мондагӣ як 40 000 додагӣ залог ба мондагӣ собит ҳамин якташ ҳамон ва як ариза кардагӣ одам собит ки май одам ман 4 та хона залог монда $30,000 пул гирифтагӣ ман чистиш бе 336,000 шуда ко 336,000 чӣ доллар ҳисоби ҳамин хел рафте. нафарони аз кирдорҳои гумонбаршуда Нозимҷон Султонов зарардида метавонанд ба шӯъбачаи тафтишотии шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров муроҷиат намоянд ё тавассути телефони боварӣ 6 22 22 занг зананд. дар мавсими иди соли нав бо маъмулиёти ғайриқонунӣ маводҳои тафгарӣ машғул шудан сарнавишти боз чанд нафарро доғдор сохт. дар ин самт мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғ назоратро пурзур намуда кирдорҳои зидди ҳуқуқиро ҳарчанд пардапӯшона анҷом дода шаванд ҳам ошкор месозад.
ҳафтаи равон аз тарафи кормандони шӯъбаи гуфтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд, шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Таравшан, ноҳияҳои Ашт ва Бобоҷон Ғафуров муомилоти ғайриқонунӣ, маводҳои тарфгарӣ ошкор ва аз гумонбарон маводҳои муомилоташон манъ-шудаи тарфгарӣ дар намуди оташфаввора, маводи тарфгарии садодиҳанда ба истилоҳ хлопушка мусодира карда шуданд. Масалан, бо гирифтани ахбороти оперативии кормандони шӯъбаи гуфтукови ҷиноятии раёсат аз манзили иstiqomatии Шаҳрванд Почоев Абдуҳамид Абдукаримович, соли таваллудаш 1984, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмонии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров миқдори калони маводҳои тарфгарӣ намудҳои гуногун, 29 баста нави садодиҳандаи Треня, 29 қуттии оташфаввораҳо бо номгӯи Салавей Разбойник, 1000 адад оташфаввораҳои садодиҳандаи рахшанда бо номгӯи Айрбомб дарёфту мусодира карданд. ба ҳамин монанд ваколатдорони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Таравшан шахсияти 2 нафар интиқолдиҳандагони маводҳои тарфгарӣ ба ҳудуди маъмуриро муайян намуда, зимни кӯшишҳои навбатӣ онҳоро дар шароити идорашавандаи оперативӣ боздошт намуданд, ки ҳарду гумонбари ҷиноят сокини ноҳияи Ҷаббор Расулов мебошанд. Аз Шаҳрванд Раҳмонов Завқиддин Сайфиддинович, соли таваллудаш 1996, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Гулхонаи ноҳияи Ҷаббор Расулов, санаи 20 декабр 50 адад мушаки рахшанда бо номгӯи Залатои Дракон ва аз Шаҳрванд Рӯзибек Зиёев, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ғулакандози ноҳияи Ҷаббор Расулов, 48 қуттӣ бо фарогирии 22080 адад маводи тарфгарии садодиҳандаи намуди Треня мусодира карда шуд, ки дар амалу рафтори боздоштшудаҳо кирдори ҷиноятӣ ҷой дорад. ҳангоми дар ҳудуди шаҳри Таравшан бо маводҳои тарфгарии пиротехникӣ, оташҳораҳои мушакҳои салют ба миқдори 50 адад гумонбаршуда Раҳмонов Завқиддин Сайфиддинович дастгир шуд. Дар асоси як қатор маводҳои ҷамъовардашуда нисбати номурда парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. коргузориҳои мақсадноки пешгирикунанда дар самти муомилоти ғайриқонунии маводҳои тарфгарӣ, нозирони минтақавии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Аштро низ муваффақ сохт. Ба нозирони минтақавии милитсия дар ноҳияи Ашт муяссар гардид, ки аз 2 ҳолати фурӯши маводҳои тарфгарӣ, пешгирӣ ва дар умум 31500 адад тарконакҳои хурд ба истилоҳ хлопушка ва 10 адад оташфаввора аз муомилот боз доранд, ки ба дасти истифодабарандагон расидани он, ки аксаран ноболиғон мебошанд, метавонист ҳодисаҳои нохушро ба бор орад. дар натиҷаи коркарди ахбороти оперативӣ бо роҳандозии чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар ҳудуди ноҳияи Ашт, соҳибкори интиқолдиҳанда ва паҳнкунанда Тухтабоев Нуралӣ Юсуфҷонович, соли таваллудаш 1983, истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров боздошт ва ҳангоми аз назаргузаронии манзили муваққатии истиқоматиаш воқеъ дар ҷамоати деҳоти Меҳрободи ноҳияи Ашт 48 қуттӣ бо ҳисоби умумӣ 21600 дона маводи тарфгарии садодиҳандаи Треня ва 10 адад оташфаввора дарёфту гирифта шудааст. бо ҳамин усул аз манзили истиқоматии Шаҳрванд Муродҷон Юлбарсов, сокини ҷамоати деҳоти Меҳрободи ноҳияи Ашт, 22 баста дар умум 9900 дона маводи тарфгарии Треня дарёфту гирифта шуда, дар асоси далелҳои ошкор гардида бо дастрасии талаботи моддаи 199 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. дар шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бошад, зимни чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ ва ваколатдорони оперативӣ барои даст задан ба муомилоти ғайриқонунии маводи тарфгарӣ истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти хистеварзи ноҳия навраси 17 соларо боздошт ва ҳангоми кофтукови шахсӣ аз охирон 18 баста дар умум 8100 адад маводи тарфгарии намуди Треня дарёфт гардид, ки наврасро назди қонун ҷавобгар хоҳад кард. ёдрас мешавем, ки дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон бо назардошти хавфнокӣ ва оқибатҳои нохуш чун оташангезӣ ва ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштан муомилоти маводи тарфгарӣ манъ карда шудааст. идомаи барнома. садамаҳои ҳалокатоварро мо ҳамеша ба хотири огоҳ намудан аз оқибати қоидавайронкунӣ дар барнома ҷой медиҳем, то ин ки шаҳрвандон бубинанду бидонанд, ки риоя накардани қоидаҳои ҳаракати роҳ ба чӣ меанҷомад. дар роҳи нақлиётгарди Хуҷанд Ғафуров пахши пиёдагардро бозрасии давлатии автомобилӣ ба қайд гирифт. худбоварӣ ва бепарвогии иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ бахусус ронанда метавонад ҳодисаҳои нороҳаткунандаро ба бор орад. пахши пиёдагард аз ҳамин гуна ҳодисаҳои ғайриинтизори нақлиётиест, ки боиси марги инсонҳо мешавад. масалан, санаи 21 декабри соли 2023 тахминан соатҳои 6:05 дақиқа ронандаи автомошинаи тамғаи Мерседес Бенз рақами қайди давлатиаш TG 0777 XY07 Шарипов Музаффар Ибодуллоевич, соли таваллудаш 1990, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмонии ноҳияи
бобоҷон ғафуров ҳангоми ҳаракат дар шоҳрои хуҷанд ғафуров ҳудуди шаҳраки ғафуров бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста пиёдагард моҳира солиҳова соли таваллудаш 1990 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи мазкур ва фарзанди хурдсоли охирон духтарчаи 3 соларо ки роҳро аз тарафи чап ба рост убур мекарданд пахш намудааст. модару фарзанд дар натиҷаи ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштаашон дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасанд. Бозрасии давлати автомобилӣ таъкид менамояд, ки дар ҳама гуна вазъият ронанда ӯҳдадор аз зимни идораи воситаи нақлиёт ҳушёру бодиққат бошад, бехатарии худ ва дигар иштирокчиёни ҳаракати роҳро таъмин намояд, вагарна пушаймонӣ баъди ҳодиса суде надорад. дар ин бахши барнома мо аз ҷараёни рейду чорабинҳои мақсадноки хадамоти огоҳонии пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд хоҳем гуфт. масъулин пайваста бо мақсади пешгирӣ аз дарсшиканӣ ва оварагардии ноболиғону ҷавонон дар вақту соати дарсӣ нуқтаҳои букмекерӣ, марказҳои бозии компютерӣ ва интернет-кафеҳоро месанҷанд. фаъолияти шуъбачаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд пеш аз ҳама барои пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ аз ҷониби ноболиғону ҷавонон ва ҳолатҳои ба камолоти маънавии онҳо халалдоркунанда нигаронида шудааст ва бо ҳамин мақсад пайваста чорабиниҳои хусусияти тарбиявӣ дошта рейдҳо ва санҷишҳои назоратӣ бо таъсиррасониҳои ҳуқуқӣ ба мисли ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб намудан дар асоси талаботи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд гузаронида мешавад. натиҷаи ҳамин гуна коргузориҳо мебошад, ки давоми соли 2023 дар шаҳри Хуҷанд вазъи ҷинояткорӣ дар байни ноболиғон коҳиш ёфт. рейди навбатӣ, ки рӯзона масъулин дар маркази маъмурии вилояти Суғд баргузор карданд, дар вақту соати дарсӣ ҷараён гирифта боз якчанд ҳолати дарсшиканӣ аз ҷониби хонандагони мактаб ва донишҷӯёнро намоён кард. мутаассифона тавре аён гашт, баъзе аз мактаббачаҳо мизи мактабиро гузошта саргарми бозиҳои хусусияти зӯроварӣ дар нуқтаҳои бозиҳои компютерӣ буданд. масалан, 4 хонандаи гимназияи рақами 4 ва 2 хонандаи мактаби рақами 22 шаҳри Хуҷанд, ки дар синфҳои болоӣ таҳсил мекарданд, аз пушти мизи бозиҳои компютерӣ берун оварда шуданд. ҳозир соат 11:48 дақиқа. Соати чанд дарс боқӣ мерасад? Рӯзи 2 адом мешавад. Фаҳмидӣ дарс тависона. Ки иҷоза дод шуморо ки раванди таълим биромадед? ба ҳамин монанд донишҷӯёни муассисаҳои олӣ ба ҷои омодагӣ дидан ба имтиҳон ва раванди таҳсил саргарми бозиҳои хусусияти зӯроварӣ дошта дар нуқтаҳои бозии компютерӣ бо лавозимоти дарсӣ қарор доштанд. донишҷӯёни донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров, донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон аз зумраи онҳо мебошанд, ки мавриди корбарии милитсия қарор гирифта бо онҳо суҳбатҳои инфиродӣ анҷом дода шуд. ҳуҷҷати таздиқкунанда пешниҳодкунӣ бародари азиз. Чикора шумо? Студентҳои куҷо? дар робита бо камбудиҳо ошкор гардида, ки сифати таълиму тарбияро халалдор месозад, дар баробари таъсиррасониҳои ҳуқуқӣ бо тартиб додани маълумотнома баҳри минбаъд такрор наёфтан ба муассисаҳои таълимӣ пешниҳод карда мешавад. бо мақсади пешгирии содиршавии ҳуқуқвайронкунӣ ва ҷиноятсодиркунӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонон аз ҷониби шуъбачаи ноболиғону ҷавонони шуъбаи корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд дар давоми соли 2023 дар умум 175 маротиба рейдҳо ва аз инҳо бошад 275 маротиба дар муассисаҳои мактабӣ ва ҷойҳои ҷамъиятӣ баромадҳо аз ҷониби нозирони шуъбачаи мазкур ва 290 адад протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ нисбати падару модарони ноболиғоне, ки дар ин муддат даст ба ҳуқуқвайронкунӣ заданд, протоколҳои қонунӣ тартиб дода шуда барои баррасӣ ба суди шаҳри Хуҷанд ирсол карда шуд. чорабиниҳои гузаронидаи мо дар ин муддат баҳри паст гардидани сатҳи ҷинояткорӣ дар байни ноболиғон дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд мусоидат намуд, ки аз ҷумла дар давоми соли 2022 аз ҷониби ноболиғон 42 адад ҷиноят содир шуда буд, ки дар давоми соли 2023 бошад 37 адад ҷиноят содир шуд, ки ин нисбат ба соли 2022 паст мебошад. ҷиҳати пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ дар байни ноболиғону ҷавонон дар шаҳри Хуҷанд ҳамин гуна чорабиниҳо дар дигар самтҳои ба таълиму тарбия ва ҳаёту фаъолияти наврасону ҷавонон алоқаманд гузаронида хоҳад шуд. мавзӯи дигар 27 декабри соли 1932 низоми ягонаи шиносномадорӣ ҷорӣ гардид ва ин рӯз ҳамчун рӯзи касбии кормандони хадамоти шиносномадорӣ қайд карда мешавад. ба ин муносибат дар хадамоти шиносномавию ба қайдгирии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд
конфронс ва ҷамъомади тантанавӣ доир гардид. рӯзи ҷорӣ шудани низоми ягонаи шиносномавӣ аз 27 декабри соли 1932 оғоз меёбад. дар толори хадамоти шиносномавӣ ба қайдгирии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ба ин муносибат ҷамъомади тантанавӣ ва конфронси илмии амалӣ дар мавзӯи таърихи шиносномадорӣ ва афзалияти он ҳамчун ҳуҷҷат баргузор гардид. чорабинии мазкур бо иштироки сардори раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Абдулло Навҷувонов роҳбарият ва ҳайати шахсии хадамоти шиносномавию ба қайдгирии дастгоҳи раёсат, сардорони хадамотҳои шиносномавии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ аз 18 шаҳру ноҳияҳо ва собиқадорони соҳа ҷараён гирифт. ҳадафи чорабинӣ огаҳӣ ёфтан аз таърихи шиносномадорӣ ва бо ин васила баланд намудани малакаи касбии ҳайати шахсӣ унвон карда шуд. сардори раёсат зимни маъруза кормандони хадамотро дар иҷрои рисолати касбӣ ва хизмат ба халқ соҳибҳуҷҷат гардонидан, баланд намудани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон вобаста ба риояи реҷаи шиносномадорӣ, ба қайдгирӣ ва назорати буду боши шаҳрвандон дастур дода таъкид намуд, ки шиноснома ҳуҷҷати асосии тасдиқкунандаи шахсият ва шаҳрвандӣ мебошад, ки заминаи ҳуҷҷатгузориро гузошта дар танзими муносибатҳои ҷамъиятӣ мавқеи ҳалкунанда дорад. аз ҳозирин даъват ба амал оварда шуд, ки сари вақт муроҷиати аҳолиро қабул ва барои соҳибшиноснoma гаштани шаҳрвандон мусоидат намоянд. дар ҳафти ҷамъомат кормандони фаъоли хадамот бо сипоснома ва ифтихорномаҳои сардори раёсат ва собиқадорони соҳа бо сипоснома ва тӯҳфаҳои пулӣ қадршиносӣ шуданд. дар қисмати илмии чорабинӣ сардори кафедраи фанҳои давлатии ҳуқуқии факултети чоруми академияи вазорати корҳои дохилӣ, номзади илмҳои ҳуқуқшиносӣ полковники милитсия ҳоҷибобо Зафар Муҳаммадзода дар мавзӯи таърихи шиноснома то давраи истиқлолият ва баъди он маъруза намуда, вобаста ба таърихи пайдоиши аввалин шиноснома, намуду намунаҳои он, афкори назариявии ҳуқуқӣ оид ба шаҳрвандӣ бо истифода аз сарчашмаҳои илман асоснок ба ҳозирин маълумот дод. ҳамчунин собиқадорони соҳа аз таҷрибаи кории худ вобаста ба таҳияи шиноснома дар солҳои аввалини соҳибистиқлолӣ, ҷараёни ивазнамоии шиноснома бо намунаҳои нав гуфта, насли ҷавонро ба хизмати содиқона ва хушмуомилагӣ ҳангоми иҷрои вазифаи хизматӣ ҳидоят намуданд. ба ин эълон таваҷҷӯҳ намоед. шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бедаракшуда Ғафурова Ҷамилахон Абдухалиловна соли таваллудаш 1994 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро ҷустуҷӯ дорад. ном бурда санаи 23 декабри соли равон аз хонаи истиқоматиаш ба самти номаълум рафта, то ҳанӯз бедарак аст. агар оиди нафари бедарак шуда маълумот дошта бошед, метавонед ба телефони боварии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд 62222 занг занед ё ба мақомоти милитсияи маҳаллии истиқомат хабар диҳед. нашри хотимавии барномаи милитсия хабар медиҳад, дар соли 2023-ро бо хулосаи умедворкунанда баланд гардидани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон ва ҳамеша интихоби роҳи дурусти зиндагӣ аз ҷониби онҳо ҷамъбаст намуда, мо таҳиягарони барнома бовар дорем, ки риояи қонун барои ҳар яки мо одат хоҳад шуд. ҳайати шахсии милитсияи Суғд бароятон таънисиҳатӣ, саодати рӯзгор ва зиндагии осоиштаро таманно дорад. то дидори навбати хайр.